салом дӯстон, акнун боз аз UFC мегӯем. Субҳи 3 март дар Лас Вегас турнири навбатии UFC баргузор мешавад. Ин мусобиқа бояд дар шаҳри Риёзи Аморати Муттаҳидаи Араб доир мегардид, аммо дар охирин лаҳзаҳо тағйири ҷой кард. Дар баробари дигар рақобатҳои ҷолиб Лоиқ Раҷабов аз Тоҷикистон бар муқобили Абдулкарим Алселвади зодаи кишвари Урдун рақобат мекунад. Барои Лоиқ ин севумин рақобат дар ташкилоти UFC маҳсуб мешавад. Қаблан варзишгари кишвари мо дар нахустин хувозмоии худ бар Эстабан Рибович аз Аргентина ғалаба ба даст овард. Дар набарди дуюм аз Матеуш Рибецкий мағлуб шуд. акнун кӯшиши севуми панҷаи Бабр дар UFC муқобили Абдулкарим Алселвади аст. Лоиқ 33 сол дорад, рақибаш бошад 28 сола аст. Стил ё тактикаи ҷангии Селвади дар ҳолати росто ҷанг кардан аст ва бештар тавассути даст зарба мезанад. Лоиқ Раҷабов низ ин гуна рақобатро дӯст медорад ва бештар дар ҳолати росто рақобат мекунад. Аммо ин маънои онро надорад ки онҳо дар партер мубориза намебаранд. Абдулкарим Алселвади 18 муҳориба гузаронида 3 маротиба шикаст хӯрдааст. Аммо ин варзишгари Урдун охирон маротиба соли 2019 мағлуб гардидааст ва дар лигаҳои гуногуни ҷаҳонӣ 4 ғалабаи пайҳам дорад. Таҷрибаи Лоиқ Раҷабов дар муҳорибаҳои омехта назар ба рақиби худ бештар аст. 22 муҳориба дар ММА, 17 ғалаба, 5 бохт, 1 мусовӣ дорад. Аммо Абдулкарим низ аз соли 2012 инҷониб дар муҳорибаҳои касбӣ баромад мекунад. Барои Абдулкарим ин аввалин рақобат дар UFC маҳсуб мешавад. Мубориза бар муқобили дебютантҳо ҳамеша мушкил аст, зеро онҳо низ мехоҳанд дар ин ташкилоти пурнуфуз худро нишон бидиҳанд. Барои Лоиқ ғалаба дар ин муҳориба муҳим аст, зеро шояд тақдири бастани шаҳрномаи нав дар ин ташкилоти бонуфуз аз натиҷаи рақобати мазкур вобастагӣ калон дошта бошад. Варзишгари кишвари мо аз нигоҳи таҳлилгарон довталаб барои пирӯзӣ маҳсуб меёбад. Ба ҳар ҳол мо умедворем ки Лоиқ Раҷабов ба монанди Муҳаммад Наимов ғалаба ба даст оварда мухлисони тоҷикро шод мегардонад. Шумо метавонед тамоми рақобатҳои UFC Лас Вегасро дар сомонаи Формула 55 мустақиман тамошо бикунед. Тоҷикистон ба пеш, Лоиқ ба пеш.